ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дӯстон, ҳамаатонро табрик мекунам. чизе ки ҳамаи мову шумо интизор будем рух дод. ҷанговари тоҷик Нурулло Алиев бо Дана Вайт расман шартнома баст ва ҳозир мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дорӯҳои даркории худро дастрас мекунен. инак дӯстон, чанд дақиқа пеш варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин ду аксро гузошт ва чӣ хеле ки мебинем дар якум акс Нурулло бо президенти UFC Дана Вайт якҷоя истода акс гирифтааст. а дар акси дуюм бошад дар шартнома имзо монда истодааст ва дар зери ин акс Нурулло Алиев чунин суханҳо навиштааст: Дана Вайт, ташаккур ки дар суханҳои худ истодӣ ва ба ман имконият барои бастани шартнома бо UFC додӣ. рӯзи 20 сентябр иншааллоҳ ҷанговари мо низ дар UFC пайдо мешавад, навиштааст Алиев. ва дӯстон, аз ин суханҳои Нурулло Алиев фаҳмида мешавад ки ӯ шартнома барои дар турнири Dana White Contender Series бастааст ва рӯзи 20 сентябр дар ҳақиқат турнири Dana White Contender Series ба нақша гирифта шудааст. ташкилоти Dana White Contender Series ин ташкилоти худи президенти UFC Dana White аст ки дар он ӯ ба ҷанговарҳои боистеъдод имконият медиҳад ки баромад карда худро нишон диҳанд ва агар ки ғалабаи онҳо ба Dana White писанд ояд, пас Dana White ба онҳо шартнома барои дар UFC баромад кардан медиҳад. барои ҳамин дӯстон, ин аз ҳама шанси беҳтарин барои дар UFC баромад кардан аст ва мо боварӣ дорем ки Нурулло Алиев ин имкониятро хуб истифода бурда аввалин ҷанговар аз Тоҷикистон дар UFC мешавад ва роҳи дигар ҷанговарони тоҷикро кушода мекунад. айни замон номи рақиб эълон шудагӣ нест, аммо боварӣ дорем ки рӯзҳои наздик эълон хоҳад шуд. дар ташкилоти Dana White Contender Series ду ҷанговари тоҷик Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров баромад карда буданд, аммо мутаассифона онҳо номуваффақ шуда буданд. лекин ҳар дуяшон боз имконияти дар он ҷо баромад карданро доранд ва мо боварӣ дорем ки онҳо низ дар он ҷо баромад мекунанд. мо албатта ки Нурулло Алиев даста ва ҳамаи мухлисони Нурулло, ҳаводорони муҳорибаҳои омехтаи тоҷикро табрик мекунем. дӯстон, моро пайгирӣ карда дар канали мо обуна шавен. шуморо дар пеш хабарҳои нав ва беҳтарин интизор аст. дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем. то боздид хонободу сарбаланд бошен.